Салом алейкум бародарони алислом. Барои бори информация радноҷоно. Имрӯз число 25 марта. Ина борора ози фурвардем ай мошин. Иншоалло насиб пага бега мошин меброя мераваем маска. Ки бордора марҳамат занг занед 964 305 99 99 ё 925 306 88 88. Марҳамат занг занед. Ай 100 кило зиёд боша мегирем мебем. Килои бор 60 рублай радноҷоно. Ҳама минтақаи Тоҷикистон мера беғарзи Помиру Панҷи Хуҷанд. Сини Кӯлоб, сини Колхозобод, сини Қурған, Уяли, Кӯйбеш, хоб Ғарм, Нуробод, тарафҳои Регар, Ҳисор шаҳри Нав, Ёвон, Рудаки, ҳама ҷо мерава радноҷоно. Любой бора мерем мегирем мебем. Панотон ба худо дар ҳамин канал подписатсия кунед. Ҳама навегари бор дар ҳамин канал меброя. Марҳамат занг занед. Пага отправка дорем радноҷоно. И борора медорем дар контейнер ҷо мекунем. Иншоалло пага бор мекунем. Панотон ба худо занг занед.